ассалому алейкум тамошобинони азиз, ҳама каса созен хубен, худо илоҳи нам соз бошен. Хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Саломи дуруди бепоён ба ҳама он нафароне ки ин лаҳза мара тамошо доранд ва он шахсоне ки дар ширкати Фаберлик кор мекунанд. Саломи гарми ҷӯшон ба ҳама духтаракҳои команда. Шумо чӣ фикр доред дар пешмаи коробкаи калон чӣ бошад? Коробкаро ҳози як ҷоя ҳӯй мекунем, аз скотча бридем ки гӯшхарош нашавад. ҳӯй мекунем, распаковка мекунем, пеш аз оне ки навора сар кунем. Ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Як стакан чои гармак, ягон печени, ягон чӣ берен дар пешотон бумонен, ба ҳазор хурда тамошо кунен. Новинкаҳои компанияи моро бинен. Кадоме ки кор кардан мехоҳад дар компанияи Фаберлик, дар командаи ма номерои ма пашти дар ҳамаи видеоҳом ҳаст. Дар ватсапом бинависа, занг назана, ҳама дар тариқи галасавои кора мефаҳмонам. Ва кадоме заказ кардан мехоҳад айн маҳсулоте ки имрӯз ма барои шумо пешкаш мекунам, метонен дар ватсапом бинависен бо нархҳои дастрас, бо тӯҳфаҳое ки аз миқдор вобастае ки чанд қашмо заказ мекунен, роитон мекунам духтаро. Кадоме ки маъқулаша продуксия компанияи Фаберлику кор кардан намехоҳам, метонед ки шумо заказ кунед барои хона рафтем. Чизе ки ҳамин компания заказ мекунӣ беҳад надёжӣ мебиёяд. Беҳад упаковкаш мада маъқула ки упаковкаш беҳад хушрӯа. Иҷа каструлёи новинкаи ай ҳамаш заказ кардагим, чойнико, дандоншӯакое ки нав буромадагиян. Дандона просто меқапӣ, худаш дандона мешӯад. Сар мекунем духтаро. Ай каструл сар кунам, ай кадомаш сар кунам, намедонам. Хай биёя ай вайш сар мекунем. Артикулуш 910 426. Так, телефоном дар шакиф мондагиай. Дар упаковкаш ин хали разведка чадора барои заряд мондан. Якта дига бо запасной бигем вай дора. Дандоншӯак дора. Нет, запас надошта. Запасша отдельно заказ мекунен, любома видео дар шумо нишон медиҳем. Вот. Истифода бурданша ма кӯдаком да метиҳам истифода баранд, видеошон мекунем, видеора мемонам, обязательно тамошо кунен. Функсияҳоша ина ҷои зарядникаш будай. Функсияҳоша ҳамаша дар разведка монда, ма шумода нишон медиҳам. Вот, мешида. Вибрация додеста беҳад сахт. Якум режим 4 режим дора. Дуюм режим ихеза дестай бигем да дандон тозака дестай. Ихе шуштестай вақти ки мешаки ку. Охирон режимаш. Якум режимаш. Ина. Зур мешутаем, ҳама чек бирка тоза мекунам. Ҳоли кӯдакода метавем истифода кунанд, бо видеотон мекунам обязательно. Тим Муҳаммад, биё маира бигир. Ира бигир ҳози дандонота шуштанда ба матра. Мара нигоҳ. Ага. Буш. Мукаддес. Мара нигоҳ. Штестеша. Всё.
видео мекунам. Дальше мерем аима чанд та заказ кардагим 4 барои ҳар якамо. 2 шамонам достаточно, 2 дигаша иншаллоҳ савдош мекунем. Так, мегирам. Иора и чойник Муҳаммадҷон бикш овозаш омаде седа видео. И аромадиффузира видеоша мемонам. Бинен чӣ хел хушрӯай, фасонай, мошаллоҳай. И пад заказай тамошо бино ира заказ кардагиян. Имрӯз иншаллоҳ мебиён айхона мегиран заказшона. Якта ҳамсоям заказ кардагия. Иншаллоҳ имрӯз омада заказша мегира. Ҳоли нагуфтамш ки заказо омад. Ё чойникован. Чойникои прозрачни хушрӯ. Ина чойнико. Бино. Ия хулоса мешава ки малина чоям бикунӣ, чои кабуд, фомилра сипчтиайку чем ай пакетики уқа маза надора, ё ба маза мешаванд. Чоира сиптичи гем килоҳакиайку ам хеле дам мекунӣ. Лекин иш шишаҳа ина иш. Ба қувватайда. Беқувват нестай. Метонен бо дили пур заказ кунен. Артикулош 910 496. Аима сета ё 4 заказ кардам барои ягон ҷоям ки меҳмонӣ рафтӣ падарка мегирӣ мебарӣ. Хушрӯак манда мақбул шуд. Так, ай 4 заказ кардагиям. Дадам! Каструлои Фаберлик наконец-то омадан ба хонаи мара. Каструлои Фаберлик беҳади бад качестваш хушрӯай. Ма почти ай ҳамаи каструлҳош дорум. Ира ҳамаи шумо шоҳидем ки ман ҳар вақти бигирам видео мекунам. Ира бинен чӣ хел хушрӯай. Надёжный. Дахнақша диден? Чӣ хел сеткача монда роӣ кардагиян ки ҳичи нашавад. Ман дабиқа беҳад мақулани каструли калони бада рӯи сигар нағз намебинам. Диде чӣ хел хушрӯай. Керамика сахтай. Ранги чугуниай, вазбинай. Чизи вазбинда авқотай чизе бошем. Асобина барои макаронош зур нестай. Хай тамоша бино. Барои макаронош аҷоиботай. Иёра да замин мондаам бигита. Дальше. Артикулуш чанд буд? Артикулуш 910 495. Иш чӣ боша? Иш сковородка. Артикулуш 910 493. Сковородкаш. Беҳад надёжный упаковка кардиан. Даже да дастарчашини хали чизе дам кардиан ба мондиан ки ягон ҷуда мақсад нахӯроша, ягон ҷуда нашкана. Лекин ба қувватай. Барои як тухм бирён кардан барои вай беҳад зур. На калони бади беманияй, на майдаи бади. Майда ки дилтан кунад. Беҳад хушрӯ. Так, давомаш тамошо бино. Иш сковородкаи чиқиртаракаш. Вайш бигем ки рувак буд. Иш чиқиртаракаш артикулуш 910 494. Ишам беҳад хушрӯ дашта дрынаш хали мондиан. Беҳад хушрӯ упаковкаошон. Надёжный, беҳад надёжный. Вот. Чӣ хел фасон. Чиқирак. Дастаош дарози удобни хушрӯ. Цветшам хушрӯ. Дальше. Ишам сковородкаи 20 сантиметр сантиметрошона гуфтан дар кор буд.
Озі мегум ҳамаша. Артикулш 910 491. Так, 20 сантиметр. Евничек швакай. И особенно барои одамое ки як гудак ду гудак доранд, ё ки швошон саҳар каси кор мерава. Скорее руки меган, чи меган бистрее руки, сразу бигем ки ҳам ҷӯш мешава, ҳам тез мепази, гасел мекунӣ. Швак. И духтаракҳои синфҳои 3-4 ҳам метавонанд спокойно безопасно дар ягон чи пазанд. Ишам сковородка, ишам сковородка дора ки мақсад безеб намешава. Иш 24 сантиметр, розивай сантиметрошона мегум. Артикулуш 910 492. Аҷоибот евни дар дастакушон чихе хушрӯ упаковка кардиам. Ина иш средний чиқра. Средний хушрӯ. Неким ягон тай ё кришка надорад, кришкаша метонен отдельно заказ кунем. Кришкашам ҳаста ба фикрам дафа берлик, агар тамом нашида бошад. Хай кришка проблем нест. Юкем кришка я бор сковородка придаю мешам, каструлкаша. Кришкаи каструлкаш беҳад хушрӯ. Мешида ина ҳамашонда мумкин бошава. Фасонак. Биома сантиметри юшам букун. Сантиметри каструл 24 сантиметр. 24 сантиметр. аз 10 сантиметр, объемаш 3,92 литр мебурдай. Толщина стенок 3 миллиметр, толщина дна 3 миллиметр. Ана иш коробкаш кадом буд? Амо чиқра коробкаша битема чиқра шайку. Туки дамҷам амонестай. Авор. Иш 28 сантиметр будай. Сковородка чиқракш. Тамом. Распаковка маҳсулотҳои компанияи Фаберлик. Ман даҳани коробкаҳоро гӯйкадам. Нигоҳ кунед ба коробкаҳо чӣ хел надёжно мебиёянд. Ба қуввати бигем ки маҳкама ки хушрӯча мебиёянд. Ана чӣ хел мошоаллоҳ. Ана ай иш ай майдакш сар кунед. Заказ калонай намедонам ай кадомаш сар кунам. Ина хеле календаре ки дар хона ҳар рӯз мебинӣ, нигоҳ кунед. Ҳами хелера ма чиқа нағз мебинам тамошобино. Заказ кардам барои хидмат календари 2024. Артикулуш 781 240. Кардамитон ранги ма любителин. Метонен шуморо заказ кунед барои худтон. Барои пеши оинам. Каталоги нав, конечно. Купону дар дарунаш. Ҳама ё скидочни купона. Закази ма ки калони бад буд 32 000 заказ кардагим. Инам хали купони бисёр мондиян дар дарунаш. Порошок дама гап надорум тамошобино. Ман ҷимбурай заказ мекунам. Ё бу ҳам заказам шидагиян. Заказ кардагиян ана клиентом. Артикулуш 317. ду намуд порошоки нами новинка ҳай. Иш барои либосҳои ҳархелаву ҳаранга ҳай. Инаш универсальниан. Порошокоша мада барои чӣ маҳсул шуд ки масалан мо ҳози бисёри одамо порошокҳои ручноӣ надорем ку хона монда. Бисёри одамо ё ки ягон чӣ мефурата пол меша ки ё ки ягон пастелни билёта полотенцата мешуви. Ино универсальнианда ручноям мешава шушта. Ягон чиза пола мешава шушта. И хубиш да ҳамия ки стиральная машинаи шуморо ай ҳар хел чиркинӣ ғаҷдиёе ки ҷамъ мешава нигоҳ медорад топ тоза. Вообще стиральная шумо вайрон намешава.
барои заказ шумо метонен апаухаро дар номерои рӯи экран бинависен. Ма ватсап дорам, хоҳиш мекунам занг назанен, танҳо бинависен. Ман шуморо заказтона қабул мекунам, бо нархҳои дастрас равонатон мекунам. И ҳама ҷо доставка дорем. Инаи чойникаш тамошобино. Чойник ма стаканоша заказ карда будам. Инаи чойник чаш. Чахел хушрӯ. Камераро камтар поён кунам. Ина чойник. Артикулаш 910-501. Чойники. Фасонаки хушрӯак. Теперь закази калони калон мона. Так, ина ёжикая мила. Ино новинка ҳам тамошобино. Новинка. Артикулаш 3360D. И хеле жидкая милая безебнес алой. Пусти даста хушрӯ мекуна. Восстановленные кожаи хеле безебшудагирам хушрӯ мекуна. Ба бисёри ово хлор доранд. Аммо хлор да дасто безеб мешава, ку и хушрӯш мекуна. Неки аҷоибот бош хушрӯ. Ҳол бо машмода рехта дастома шута нишон метиҳам. Артикулаш 3360D. Экономни барои оилаҳои калон. Ирам буш хушрӯ. Буи ирам ауқа нағз намебинама, неким и приятни. Тамошобино, барои шумо эксперимент кардам. Хай бинен гуфтам, бо шунидан кай бувад монанди дидан. Акаи барои оилаҳои калон беҳад удобнияй метавонанд бигиранд, хела мебара. Ва инаи мегем ки алоя медонем ки чӣ кожаро хушрӯ мекунам. Вақте ки ҳамин дастото мешӯӣ, даже чувствовать мекунӣ ки уже ошушенияҳо дигар мешава, бовар кунен. Кафоида сихои кафидагӣ, хурушидагӣ беҳад фоидаи калон дора ҳамин алой. Уже мулоим будани вай буданша хушрӯ ҳис мекунен. И ядамда бо мешӯиша, бигем ки хе долгае ки ранги яхе собунои ҳастае ки ба зудӣ намерава, хафаш и ухалине. Сразу хафаш мерава. Бушам беҳад буи приятна. Ана инаи дигаришам ҳуй кадам. Цветша бинен, ғавсиша бинен, хича бинен, тиники ов нестай. Семени ам боша, ҳам арзон бигем, ҳам як бигем ки бутилкаи калон пирри мила. Баъд ма чӣ фикр дар сарам омад, ина хеле милое ки меҷиқӣ мереза барои дастшӯӣ. Ҳамин дар сарам омад ки холӣ кишид, бутилкаша намепартоянд. Шумо метавонанд ки айи камтар неудобния рехтанаш да хеле бутилкаҳои тайёр, иам ай компанияи Faberlic мерезен, беҳад удобни хушрӯ метавонанд ки истифода кунен. Анаи палетка ма ай ҳуй дорум, и заказай нишонтон метиҳам. Ина тамошобино, инами палетка ҳай. И палеткаи хидмаи ман истифода мебарам. Я бор дигар шумода цветоша нишон тиҳам. Ма уже ай хидм истифода мебарам. Бисёр духтаракои командаи мо косметикаям хеле блескам хелеро нағз намебинанд. Неки ҳамашон заказ кардан, ҳамашонда маъқул шид. Инамияй артикулаш 55980. Инами хе коробкада надёжный хушрӯ мебиёя. Так, дальше. Ма аи бисёр заказ кардам, барои ки мада беҳад маъқул шид. Барои ки ма дигар гап надорум тамошобино. Дар кухни ма истифода бурдестам уже аи. Барои посудашӯӣ беҳад удобния. Просто намхе мегири посудашӯакои дигарира мегири мебардори мерези ай магазинора. Аи чихе удобни меҷиқи мереза хидаш. Аи ма 4 заказ кардам. Барои ки дар кория яке мабодо ки посудашӯак тамом мешава, магазин эксперимент кати посудашӯакаш як капел мерези беҳад хафи ғавзи хушрӯ мекуна. Як капел мерези, як увалник бигем посудара мешӯӣ.
ма постоянно ходам тоқа будам посудашва кати мештум. ҳозир хай худо ба шукр бачамам ёрдам мекунад. Ёрдамчиам бисёр шуда мешаванд. Ана посудашвакам истифода мебарем. Баъд стаканама нағз намебинам дар стирали машина шудан. Стаканора вай кати мешавем. Посудашвакати беҳад хушрӯ. Як дамда бо мерава хафиш. Бигем ки хай часпак шуда намесаву тез мерава бо. Беҳад аҷоибот. мери запас дар хона барои билёш амада беҳад маъқул шид. Аҷоибот хушрӯвай. Беҳад хушрӯвай. Артикулаш 317 мада маъқул шид. Барои ҳамқа заказ кардам хадамда. Ба освежитель заказ кардам 328 ваяй барои одаме ки кудаки майда доранд беҳад надёжни кудакиай. Инаи кнопка дора мечиқи баъд и буйгул цветочное облако. Дар ҳақиқат бӯй хушрӯ. Так. Мила, жидкая мила, артикулуш 2872. Баъд дезодорантҳои Фаберлика ма беҳад нағз мебинам. Карат ад души тамошобино барома заказ кардам. Витаминчики барои тана. Баъди обозӣ дар танат мезанӣ. Қимат нестай, лекин приятна. Беҳад приятна. Аҷоибот приятна. Мада маъқул. Пятноводитель. Ишо жидкая мила. Пятноводитель. Артикулуш 715. Кадом духтаракое ки нав дромадагием. Хтона ҳам насяни нами артикулама барои шумо гуфтестам. Подарочный пакет заказ кардам. Муҳаммад Мустафо да маълимошон да ягон подарка рӯй кардан дар кор. Подарочный пакет. И салфетка. Салфетка для стекла заказ кардам. Барои ки ман 3 балкон дорум дар хона. Балконам ҳамаш отдельно бигем. Трезори хона можно шуштан. Барои зубная паста. Айё тамошобино нав бромадагиай ай компанияи Фаберлик барои кухнида майда-чайда гирифтан. Барои на как специи истифода бурдан. Намак гирифтан, чойи қоқ. Ма як ябора 6 заказ кардам. Мефорам ҳамаи чизи хонам ай Фаберлик боша. Истифода мебари, пул кор кардести. Да кухнит мехари, пул кор кардести. Либосота мешуви, пул кор кардести. Крем мекни даруд, пул кор кардести. Ай има 6 заказ кардам. Да кухни мемонам, холи видео мекунам. Бош мо да ма нишон метим ки хел чизи зурай. Осонак. Кришкаи даҳанша кушоданам осонак. Аҷоибот 6 дуна заказ кардагим дар коробка. Ина тамошобино аллакай ман бигем ки ҳамаи чизо ман гирифтам. Беҳад удобни, хушрӯ, надёжни, даҳаншам як дасткати ҳуй када мешава. Хеле сахт бигем бесе бошо хенесает. Шта намак гирифтам, яташта шакар гирифтам. Баъд ма орехи бисёр нағз мебинам. Орехи фисташкам хелеора бисёр мехӯрам. Дигарошта донаги гирифтам. Якта дигаш мондагие ва ишта асал мегирем. Ана махе ҳамаш мудам тавсия метим. На ҳамаш як хела ай кори худам миннатдор ба худам. И тамошобино Рексона заказ кардам. Пен барои акам заказ кардам. Якта акамчам бошид мепурсам. Барои короче автоматически дандоншувак бромадагие электрония заряд мегирад, дандонота мешуви. И барои заменашай бисёр заказ кардам. Дуташа агар дар хона монам вошак мефурӯшам иншоаллоҳ. Масла барои аромаи диффузия. Ҳозир ҳуй мекунем. Як коробкаи калони дига мондагиай барои аппарати наира ҳамаша ҳуй мекунем. артикули дар куҷо бошад артикулша? Дар итанаш набудай. Ай чек дадан дар кор. Ки намиҷода бояд боша артикулаш.
910 510 неки беҳад хушрӯ.